Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Иншоаллоҳ моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Иншоаллоҳ баъд аз 10-15 минут мо низ дар шаҳри Екатеринбург музаҳоро мекушоем. Рости навори бародаре ки 7 таксиро задагӣ буд аз канали гурӯҳи Арабшоҳ, канали Қурбон Нигматов тамошо кардем. вақтҳои охир канали ин бародара ман рости тамошо мекунам, саҳначаҳошонро тамошо мекардам, рости саҳнаҳои гурӯҳи Арабшоҳро ва вақтҳои охир хело корҳои хайр мекунанд. аллоҳ сафи ҳамихе бародарои зиёд кунад, сафи Қурбон Нигматов, сафи акаи Саъдӣ ва дигар аҳли гурӯҳи Арабшоҳро. ва рости хело хурсанд мешавам ки мо дар фикри якдигар ҳастем. ин хело хурсанд. бовар кунед ҳамаи ҳамин мусофиро, ғарибо, инчунин бародаре ки дар ватан ҳастанд хайр мекунанд. ин як ободӣ аст дӯстои азиз. ин иншоаллоҳ хайр ба як фикри якдигар будан, хайр кардан, иншоаллоҳ ин пешравии мо аст. хайру саховат боз дар моҳи шарифи Рамазон, иншоаллоҳ ин хурсандиовар аст. иншоаллоҳ мо дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии ватан бошем, худохоҳ пеш меравем. ва баъзе каналҳои боз мебинам дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон ҳам конкурс карда истоданд. рости ҳамин моҳи Рамазон хотя бимонед бародарои мусофире ки ҳамон конкурс бозӣ мекунанд, 1 рублашона ё 100 рублашона хайр кунанд, ин беҳтар мешавад. иншоаллоҳ ҳамин моҳи Рамазон камтар нафсотона доред бародарои азиз, конкурс накунед хотя би моҳи Рамазон ба сафи ҳамин каналҳое ки хайр мекунанд зиёд шавад. мо низ иншоаллоҳ тарафдори ҳамин каналҳои хайр мекардагиҳо ҳастем. иншоаллоҳ рости хурсанд ман ҳастам. иншоаллоҳ ва касое ки конкурс карда истоданд моҳи Рамазон ба ҳамин конкурсҳошон як тараф монанд. гурӯҳи Арабшоҳ ба пеш, канали Қурбон Нигматов ба пеш, дигар каналҳо низ хайру саховат кунанд дар моҳи шарифи Рамазон. иншоаллоҳ хуб мешавад. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Салому алейкум. Ман билет аз Екатеринбург клуб гирифта будам 6 март Акаи Ҳусейн. Ҳамин компания ме одам кард. Обратно билет сторону билети ман буд клуб. Омадам рейс задишка шуд. Аз клуб занг задем. Ҳамин шахс мо дастгирӣ карда билети мо ба душанбе оформид кард. баъд мо аз душанбе имрӯз рӯзи 16 парвоз ба Екатеринбург дорем. метавонед ки аз ҳамин шахс обращаться карда билетҳои ҳамин одама дастрас кунед, дастгирии хуб мекунад. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. умедворам ки хубу бардам бошед. бо шумо ҳастам Ҳусейн Нурдинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. дӯстои азиз, мо баъзе бародаро ба чӣ кардагӣ будем, билет фурӯхтагӣ будем дар шаҳри Кӯлоб, дар шаҳри Хуҷанд. рейс атминид шуд. мо мана гашта як рӯз ба гирифта ҳамин проблемаҳои решат кардем. мақсад авиакассе телефон кардем, рейса дигар рӯз ба мондем. мана ин бародаро бо иншоаллоҳ ман пурсидам, гап задамашона ки навор кунанд, бо навора дар канал мегузорем. мо билет фурӯхтем, мо отвечат мекунем. баъзе авиакассо мақсад ҳамин корро намекунанд. бародаро ҳафтешкати хоб мекунанд, аз ҷое ки масал ҳамон телефон кунанд, аз ҷои билет ҷо гирифтан, бояд ҳамон билетфурӯш отвечат кунад, дигар рӯз ба гирад монад. ва мардум баъд хоб мераванд 4-5 рӯз. ва уралски авиалинии мақсад Сомон Айр ҳама ҳамин ва ё мисол чӣ мекунанд, дигар рӯзо ба рейс доранд. бо мисол мешавад ки соати 8 саҳар напарид, бо 5 бегоҳ ба рейс ҳаст. ҳамон билета ба нигоҳ карда мешинанд, ба талпа шуда ҳамон аэропорт ба проблема мекунанд. аз ҷое ки мисол телефон карда ҳамон ки ба билет харидан, ҳавая гап зананд ки ҳамон авиакассе ки билети мо дигар рӯз бамон, мақсад ё соати 5 бегоҳ дамон. мана ҳамин чандта бародаро ҳамин ҳодиса ба рух додан, мақсад билетошо чи отказ шуд, рейсо отминид шуд, задержка шуд. мо ҳамин проблемаҳоя ҳал кардем. дӯстои азиз, билет ҳаст ва рейсое ки касое ки хавотир шуданд ки рейсо намешавад, рейсо мешавад, бародари азиз, бо WhatsApp дар тамос буред. мо касое ки мо билет чӣ кардагӣ будем, 5-6 кас ҳастам, мо гап зада истодаем, рейс мешавад. мана ҳамин рӯз дина да Кӯлоб буд рейс, соатҳои хато накунам 5 саҳар отминид шуд. мо ҳамон пула ҳамон билета чӣ кардем,
гирифтем гашта пагоҳ душанбе ба монде мана бародаро через душанбе парида истодам Москав инчунин мақсад кулоб Москав задержка шуд гирифтем соати 5 бегоҳ та мақсад ҳамун билета оформид кардем ҳамун пулашон кати бо ҷобаҷо кардем ҳамина мақсад баъзе бародаро намедонанд фаҳмед бародарои азиз ҳамун касе ки билет гирифтед ҳамуно бояд отвечат кунанд пулатонам ба мақсад пулатонам ба мисол ва рейсе ки мисол мехоҳед ки имрӯз нашуд агоҳ бо гиран ҷобаҷо кардам бохти рамони алло бошед дӯстои азиз номерои дар зери навор мемонам дар тамос бошед. Ассалому алайкум.